дар деҳаи майкатаи ҷамоати деҳотӣ Амондара маросими ба роҳи охират гусел намудани яке аз чеҳраҳои шинохтаи ин диёр, собиқадори соҳаи маориф ва хизмати давлатӣ Ғаниев Муҳаммадӣ баргузор шуд. раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакин Облоқул Ризоев нахуст ба аҳли хонавода, пайвандону наздикони шодравон аз номи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакин тасаллият ва ҳамдардӣ баён кард. Сипас Облоқул Ризоев ба ҳозирин иттилоъ дод, ки шодравон Муҳаммади Ғаниев 12 апрели соли 1945 дар деҳаи майкатаи ҷамоати деҳотии Амондара чашм ба олами ҳастӣ кушода, сипас фаъолияти ӯ асосан дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 19 деҳа идома ёфт. солҳои 1994 то соли 2002 шодравон Муҳаммади Ғаниев ба ҳайси раиси ҷамоат ва пас он муовини раиси ҷамоати деҳоти Амондара фаъолияти пурсамар дошт. пас он фаъолияти Муҳаммади Ғаниев дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 19 идома ёфта, шодравон барои фаъолияти назарраси хиш бо ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои гуногуни мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, шаҳри Панҷакин ва шӯъбаи маориф қадр шудааст. дар назди иштирокчиёни ин ҷамъомад раиси ҷамоати деҳоти Амондара Зиёқул Оқунов пиромили нақши шодравон сухан гуфт ва ба аҳли хонаводаи ӯ арзи тасаллият баён кард. бародари шодравон аз иштирокчиён ва онҳое ки дар маросими дафн ва ҷанозаи ӯ ширкат варзиданд арзи сипос кард ва изҳор дошт, ки воқеан мо имрӯз яке аз инсонҳои наздикро аз даст додем. зиндаву ҷовид монд ҳар ки накуном зист, каз ақибаш зикри хайр зинда кунад номро.